салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва имрӯз бо шумо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. шумо бошад дар видео лайк монед, дар канал обуна шавед ва мо оғоз мекунем. Рафтем. Варзишгари клуби Аҳмад Тоҷикистон Астим Байонов Фатҳиддин Собиров ки рекордаш 14-3-1 мебошад, бо лигаи Open Fight Championship гуфтугузориҳо карда истодааст. дар ин бора президенти лига Александр Гурьянов хабар дод. дар сурати гуфтугузориҳои бомуваффақ варзишгари мо акнун дар лигаи нав дар моҳи феврал баромад хоҳад кард. шумо чӣ мехоҳед ки Фатҳиддин Собировро дар лигаи Open FC бубинед? ҳатман дар комментария фикртона нависед. хотиррасон мекунем ки лигаи Open FC нав ташкил аст ки то ҳол як турнир 26 декабр дар Самара гузаронидааст. собиқ чемпиони UFC дар вазни сабук Энтони Петтис бо лигаи Professional Fighters лиги шартнома ба имзо расонид ва дар вазни сабук баромад хоҳад кард ки дар ин вазн варзишгари мо Лоиқ Раҷабов низ баромад мекунад ва бисёр аз группаҳои варзишӣ дар он назаранд ки агар байни онҳо бой монанд беҳтарин муҳорибаи сол хоҳад шуд. шумо чӣ фикр доред? ҳатман фикртона дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеои навбатӣ. Production of the